тоҷикистон қимати боҷи гумрукиро барои воридоти ҷавоҳирот аз тилло ва нуқра поин бурд. Ба ин хотир ба кодекси гумруки тоҷикистон тағйирот ворид карда шуд. Рӯзи 25 май вакилони маҷлиси намояндагон аз ин тарҳ ҷонибдорӣ карданд ва тарҳе ки вакилон ҷонибдорӣ карданд дар назар дорад ки ҳангоми воридоти ҷавоҳироти тилло аз 1 грамм тилло 18 сомонӣ боҷи гумрукӣ сонида мешавад ва ҳангоми воридоти 1 грамм ҷавоҳирот аз металли нуқра 3 сомониву 6 дирам мин баъд боҷи гумрукӣ ситонида мешавад. То ин замон ҳангоми воридоти ҷавоҳироти тилло ҷавоҳирот аз тилову нуқра ба тоҷикистон тоҷирон ҳудуди 42% нархи онро ба ҳайси боҷи гумрукӣ ва андоз аз арзиши иловашуда пардохт мекарданд. давлати тоҷикистон ба хотири дастгирӣ кардани тоҷирон ва бештар шудани тавлиди ҷавоҳирот дар дохили ҷумҳурӣ нархи боҷи гумрукиро поин бурд ва ҳамзамон мешавад гуфт ки ба гуфтаи тоҷирон поин бурдани боҷи гумрукӣ барои ҷавоҳирот аз тиллову нуқра метавонад боиси то ҳадде поин рафтани нархи ҷавоҳирот дар бозори дохили тоҷикистон шавад.